ассалом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. хеле шуд ҳастам ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва видеоҳои моро тамошо мекунед. тамошобинони азиз, чӣ хеле ки медонед, дар видеоҳои пештара ман амин хел матоъҳои Дубая ба навор гирифта будам ки нархҳои қимат буданд. мисол 1000 сум матоъ буд, 800 сомона буд ва бисёре аз подписчикон хоҳиш карда буданд ки арзонтаракора материалҳои арзонтаракам ба навор бигиред ва инак марҳамат ҳузури шумо мегарда анамин намуд комбахтои арзон. як либоси и нигиндорош 190 сомонай, касое ки бисёр мегиранд бо арзон мешава. И комбахт хамилёнай, ина рангоша бинед чӣ рангои хушрӯ доранд, сифати нағзш. материалҳое ки имрӯз ма ба навор гирифтагӣ ҳастам дӯстони азиз, ино ҳамаш хитоянд, бори хитояй, вале сифати хуб доранд. ина марҳамат тамошо кунед чӣ хел рангои хушрӯ дора. ози ма бенигиношам нишон метиҳам ва нархошона гап мезанам ҳамин намуда. иҷада дӯстони азиз, ана ин намуд комбахто ҳастай, патои хушрӯи ғафз доранд. як либосвориш 240 сомонай. ина марҳамат ҳар хела гул дора, бенигинан ино ҳамаш. имрӯза видеода бисёр анамин материалҳои нисбатан арзон пешниҳод карда шудагиай. касое ки мехоҳанд харидорӣ кунанд, барое ки бисёриён нависта буданд ки барои тиққӯз харидорӣ кардан ягон материали арзонтар ба навор гиред. марҳамат бинед имрӯза видеора. касое ки мехоҳа омада мустақилона аз корвон тарафи корвон сити дуюм ряд анам чизора харидорӣ кунанд. 100 сомон ламиражи тоза. чӣ хеле ки гуфтам, агар шумо бо бисёр гиред бо арзон мекунанд. ана ин намудаш бенигина 150 сомон комбахт хамилёна. як чиз дига дӯстони азиз, ҳар видеода ма гап мезанам ва боз ҳам такрор мекунам ки иҷа бозорай ва дар ҳар нуқтаи савдо нарх ҳар хелай. барои аввал як бор видеои моро тамошо кунед, биёед бозора бинед ки ҷое ки арзонтар боша, аз ана вайҷо харидорӣ намоед. ана ин намуд бисёрам банда маъқул шуд 280 сомонӣ барои арӯсакон нағзай, вишивка задагиай, нигин дора. материалшам хушрӯвай, боварӣ дорам ки ира бушувиам ҳичи намешава, ҳангоми шуштан ҳичи намешава. ана ин намудошам ҳаст, ина бинед чӣ хел хушрӯванд. либосаш 280 сомон. аз ҳамин намуд мисол ҳаст ки 1000 сомонай, ҳаст 800 сомонай. ин намудаш боша варианти арзонтараш, вале боварӣ дорам ки ба шумо писанд меояд, зеро ки сифаташ хубай. ана ин намудша бинед гулош ҳархелай. иҷада беҳад интихоби васеъ дора. ҳозир ма шумо якта ба якта нишон метиҳам. кадом намуде ки ба шумо писанд аст, метавонед ки ба ма дархост кунед ё ин ки омада аз корвон харидорӣ намоед. дӯстони азиз, дар бораи анамин доставка ба Русия мехоҳам ба шумо гап занам камакак. мо тариқи почта равон мекунем ва аз 3 ҳафта то 1 моҳ рафта мераса ба шумо. шумо метавонед, касое ки ҳозир ягон чи интихоб кард, метавонанд ба ватсапи мо нависанд бо дар бораи нарху навошу дар бораи дигар чизош ма прабо мефаҳмонам. агар ба шумо писанд ояд, баъдан метавонед бо мо ҳамкорӣ кунед. чӣ хеле ки гуфтам, ҳангоми бисёр харидорӣ кардан ҳамаи аминора бо арзон мекунанд ба шумо. ман нархи донаша гуфтаистам. марҳамат дӯстони азиз, бинед чӣ хел материалҳои хушрӯанд, ҳамаш вишивка задагӣ ва ёшонам бад нест. мисол анамин сифатошонам бад нест, ҳамаш хушрӯ. на марҳамат тамошо кунед. ино ба фикрам 360 сомонияй. як либоси ҳамино ҳамаш 360 сомон. на марҳамат кадом либосе ки интихоб мекунед, вишивка задагиҳо ҳаста. иҷада вариантое ки 1000 сомона ҳастанд нусхао. и дуюм сорчай, вале сифати хубай ҳаминам. 360 сомон. на марҳамат и тарафшам бинед.
аз ин тарафам бисёр материалҳои хушрӯ. касое ки мехоҳанд пас ба мо нависед ё омада худтон харидорӣ кунед. боварӣ дорам ки писандтон мегарда. дар иҷа инчунин ҳастай анаи намуд аднатониё ки кори дастӣ кардагиай бинед нигина часпондагиан ва кори дастиёрам 360 сомон будан либосаш. иҷада дӯстони азиз аднатони 180 сомона марҳамат тамошо кунед. ҳози қиматтарашам ҳаст. вайшам ман нишон метиҳам. анаи намудаш 3 метраш 180 сомонай. иям хушрӯвай дӯстони азиз безеб нест, вале дар анамин видео камакак ранги худаш наомадай, пати худаш хушрӯ наомадай. иҷада ҳаст бо анаи намудош ино қиматтаран ва 180 сома буд. анаи намудош 300 сомонаян дӯстони азиз. и бо дига сорт чай марҳамат бинед. агар дарё дошта бошед дар видеое ки дар бораи матоҳои Дубай буд, дар уҷа королевский бархтои 550 сомона будан. анами аднатониёи 550 сомона будан. аммо бинед 300 сомонашам чӣ хеле тозаи хушрӯвай сифаташ. рангошонам бисёр рангои хушрӯвай. иҷада ду намуд дора, ҳам барш ягу чила дора, ҳам барш ягу 20 сантиметра дора. иҷада аднатониёи вай нигиндор ҳаст 250 сомон. баъд анаин вайо ҳаст 280 сомон комбахто. анаи тарафа бинед аднатониё чӣ хел рангош ҳаст. сиёҳ касоне мехоҳанд ки ранги сиёҳ харидорӣ кунанд тамошо кунед. патошон хушрӯвай. баъд чизе ки ҳозиб ромадагиай мокри бархат меган, мокри балқ меган, мокри бархат меган. бисёре хоҳиш карданд ки ҳамаи материалла нишон диҳед. марҳамат бисёр рангои хушрӯ дора. ино резинка нестанд. и анамихе бархати тозаи хушрӯ ҳози мода ҳами шидагиай, ҳами сол бромадагиай. инам марҳамат рангоша бинед. нархи дӯстони азиз 300 сомонай, нархи 3 метраш. дар баъзе ҷоҳо ҳамира 400 сомона мефурӯшанд, вале сифати ҳами чӣ хеле ба мо фаҳмонд ҳами фурӯшанда, сифати хуби нағзаш ҳаминай ва нархаш ҳаст 300 сомон. ина бинед чӣ хел блески хушрӯ метиҳа. баъд яке аз анами дӯзандаҳо ба ман тавсия дод ки ҳангоми духтан анамин намуд бисёр ваяй хушрӯвай удобнияй, чӣ хеле ки мегӯянд духтанаш қуллаяй. аз аднатонида дида ин беҳтарай духтанаш, зеро ки материал ҳар тараф мисол намерӯшад гуфт. иҷада бинед 240 сомонӣ. анаи намуд комбахто ҳаст либосаш. баъд аз анаи нигиндоро ҳастай. нигиндор дига нархай дӯстони азиз. вай бенигинаш 240 сомон буд, нигиндорш 270 сомон. сеточни анаи намуд сиёҳ ҳастай. ира ростӣ ба фикрам нархша напурсидам, вале ин модели пештаракай. поёнаш лавдоманӣ. ин тараф дози якчанд комбахта инорам бинед. бисёр комбахтои хушрӯ. ози ман вай зарча нишон метиҳам. ба фикрам гуфтанд ки вая як либос мондагиай 200 сомонай. дӯстони азиз, мо аллакай дар дигар дукон ҳастем, дигар ҷора ба навор гирифтестам. ҳамин чизое ки ман ба навор гирифтестам и аллакай мокри бархат неву ламиражай. ламиражи нигиндор лавдоманиян ҳамаш. баъдан амино вишивка нестану туран. анами гуллора бинед ҳам лавои доманшонда, ҳам байнои анами материалда. анами гулло турай ҳам хел часпондагӣ ҳастанду вале вишивка нестай. ба ҳазур тамошо кунед. бисёр рангои хушрӯ будай. барои ҳавай ман вай гирифтам, тасмим гирифтам ки ба навор гирифта ба шумо низ нишон диҳам. ина бинед чӣ хел хушрӯванд рангошон.
ана лавдоманиё, ана нигиндоро 160 сомонӣ тозаш, ламиражи тозаш. ана лавдоманиёро бинед, поёнаш чӣ хушрӯвай. ҳамиё ҳамаш турай. набинед? чӣ хеле ки материалои қиматида ҳаст, вишивка задагиян. И бошам хе дар ламираж тур часпонида шидагиай. вале беҳад рангои хушрӯ, рангои одамзеб, чӣ хеле ки мегӯянд. набинед? анаи коричневиш ҳаст, анаи сиёҳ ба сирх аҷоиб омадай. розовишам инчунин хушрӯвай, ана вай болотовый цветаш бисёр ҳам хушрӯвай. аз ин тараф бинед чӣ хеле рангош. ино ламиражи тозаян, аднатони тозашда чӣ кадагиян, ҳамин лавдоманиёра задагиян. бинед чӣ хеле блеск метия ламираж. рости бисёр вақт ҳангоме ки ман видеоро дар ютуб мепартом, камака качестваша гум мекуна ва ӯ хушрӯвие ки ҳамин материало доранд ё ки чизи дигар ки ман ба навор мегирам, ҳамаи ҳаваяш мода ман пешниҳод карда наметавонам, зеро ки сифатша камака гум мекуна ҳангоми дар интернет партофтани видео. вале касоне ки дар тоҷикистон ҳастед, биёед и аллакай тарафи корвонсити якум риадай аз наздик бинед. инаш бошад дӯстони азиз, инош ҳамаш паплинанд, паплини аднатони хушрӯвош. иноям амхе турай лавои доманшон, вишивка нест. инам амхе 3 метраш 160 сомонай нархаш. бисёр рангои хушрӯ дора, нигинчоошонам тозаян. ҳамаи турош амхе вай бо рангош мувофиқ карда якҷоя кардагиям. набинед? бисёр хушрӯ метова. агар хоҳед ламираж интихоб кунед, хоҳед ана паплин интихоб кунед. хулоса дӯстони азиз, имрӯза видеои мо буд дар бораи матоъҳои камака кам бошад арзонтар. умеддорам ки ба шумо писанд омад ва видеоҳои ояндаи моро интизор мешавед. дар видеоҳои оянда ман кӯшиш мекунам боз ягон дархости шуморо ба ҷо оварда пешниҳод гардонам. хулас сарбаланду хонаобод бошед. хайр, худоёру мададгоратон бошад дӯстони азиз.